салом алейкум бародарони қандум. Рекламара сар кардум. Худо нигоҳбонд боша. Мана ширкати ҳоҷиён таксиё ки граница мера Қазоқистон, Россия мероянд. Беҳтарин ширкатай, беҳтарин мошинои на панаванд, комфортиянд. Мана ин ҳозир ин бародар нархш 8000 рублай. Нархш 8000 рублай. Фақат агар аз номи бобои қанд биген, ишоно баъд худо қандои чӣ қадар миадди, чӣ қадар хушбу ба шумо тӯҳфа мекунад. Хурда меравен, мондагитона ҳис намекунед ва чӣ проблемаҳое ҳастанд дар ҳамин раҳмеша ишоалло ба амри худо ҳамаша ҳал мекунанд. Зинда ва сарбаланд бошед. Мана бародар салом алейкум. шумо якум боре дуюм боре насиб бошад рафта омадаист на чӣ хелам ширкат ҳамаш соз ягон документи кама ки хел вайрун ранг боше чӣ хел мекунад мезгарон меравам ана ки айҷа усу вақте ки шумо рафтен ҳамҷода аз номи бобои қанд гап мезанед қандои бисёр хушбу метиҳанд ту мехӯред хонтуна мебара бароҳат мерен рафтан асизантуна ҳис намекунед. Бародарон чӣ гуфтани ҳастам вақте ки шумо ма гап мезанам бояд ба гапам ҷавоб бутам. Бояд ба гапам факту ҳуҷҷату рақам кади бояд ҷавоб бутам. Барои ҳамин мана ширкат бениҳоят ширкати хуб чӣ камбудӣ шид метавонед ки бо бободам занг занед ки камбудӣ чия. Иншоалло ба амри худо камбудӣ намешавад. нақд мерам миён. Мана ин бародар ду бор шид рафта омадааста. Иншоалло ба амри худо нақд мешавад. Ба ҳама шумо рӯи сафед, ба ҳама шумо хушию хурсандӣ рафта биёед. Зинда сарбаланд бошед. азиз ин боборо ман худам овардам барои ҳамин реклама. ин дар ҳамин канали худаш гузошта мешавад. яъне ки дар шоф шуд хунук нахӯрам. дарсуна модарҷон кушунед. айҷавса бобиам ҳамин ширкати ҳоҷиёне ки ман худам рекламаш мекардам гуфт ки боби худам рам ай пеш бибинем. яъне ки бибинем гуфт худаш фактор ҳамон печат кати. ба ҳамон хотир боби оварде мошина дид иншалло. манам худам ҳамин фақате ки ман граница рақамо мемонам 0500 чӣ хелам хелахи фромӯш кардам. ҳамин аст. ин ҳамин мошин мебара меора. ба ҳамон хотир боби омад мошина дид. мошини замонавӣ комфорт иншалло. хуб худованд ҳифз накуна. масъалаи документатсияам дар раҳру чӣ меган кӯмактон мекунад. худованд ҳифз накуна. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ин видеоҳо дар ду каналам гузошта мешавад. ҳам ман реклама мекунам айҷавса ҳам бобиҷон. худованд ҳифз накунад. мо қати бобо чӣ мегам шаҳрнома бастем ки иншалло боби кора мебарад. ҳама коро хуб мешавад. ҳама нағд мешавад. гумони бад накунед. иншоалло ба амр ҳама тинҷ ором зиндагӣ.